салом дуруд ба шумо бародаро ва апа хӯҳаро. Ин сумкаи обични нест. дар дохили ин сумка як чизи муқаддас мебошад. ин алҳамдулиллоҳ чӣ хеле ки мебинед Қуръони муборак дар 30 пора ҳамаш ҷудогона. агар ки шумо мехоҳед ки Қуръони муборака хатм бикунед барои падару модарон, ҳамин гуна мегиреду ҳар як пораашро байни бародарон тақсим мекунед ва алҳамдулиллоҳ ки мехонед хатм мекунед барои падару модар. дар дасти ман алҳамдулиллоҳ 30 порааш мебошад. чӣ хеле ки мебинед алҳамдулиллоҳ таҷвидӣ мебошад ва хонданашам бениҳоят осон аст. ина ана ҳамин гуна ва дарозиаш 35 ва паҳмияш 25 сантиметр мебошад. ин Қуръони муборакро бештаре аз шумо суроғ мекардед ва алҳамдулиллоҳ ки дар дукони мо вуҷуд дорад. барои дастрас кардан ба рақамҳои ватсапи мо муроҷиат мекунед. иншааллоҳ мо кӯшиш мекунем ки ба тамоми гӯшаву канори дунё дастрас бикунем.